Сархати хабарҳо. Сомон Маҳмадбеков, варзишгари тоҷик, медали биринҷии бозиҳои Олимпии Париж 2024-ро соҳиб гардид. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, идгардак пурра манъ нашудааст. Кормандони милитсияи Душанбе гумонбари ҳамла ба ронандаи таксиро дастгир ва нафареро, ки дар боздошти он кӯмак намуд, 100 000 сомонӣ мукофот доданд. Офатҳои табиӣ дар 6 моҳи соли равон ба иқтисодиёти Тоҷикистон беш аз 130 миллион сомонӣ зарар ворид намуд. Мақомот сабаби гароншавии гӯштро дар истеъмоли зиёди шаҳрнишинҳо рабт доданд ва вазъи обу ҳаво барои ҳафтаи оянда. Салом, бинандагони азиз! Дар нашри навбатии барномаи «Навиди 7 рӯз» аз студияи РТЖ муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро манзури шумо мегардонем. Идибеки Саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. Сомон Маҳмадбеков, ҷудокори тоҷик, соҳиби медали биринҷии бозиҳои Олимпии Париж 2024 дар вазни 81 килограмм гардид. Сомон дар даври якум ва дуюм ғалаба ба даст оварда, дар даври ҳаштякниҳоӣ бо имтиёзи вазари дар мубориза бо намояндаи Нидерланд Франк Девид ғалаба ба даст овард. Вале Сомон Маҳмадбеков дар даври чорякниҳоӣ муқобили қаҳрамони секаратаи ҷаҳон Тато Григалашвили гурҷӣ то вақти тиллоӣ мубориза бурда, бо имтиёзи вазари ноком шуд. Дар даври тасаллобахш Сомон бо Шарофиддин Болтаев, ҷудокори ӯзбекистониро, бо ду имтиёзи вазарӣ мағлуб кард. Сомон барои медали биринҷӣ Антонио Эспасито итолиёвиро шикаст дод ва пас аз 16 сол аз бозиҳои олимпӣ дар риштаи ҷудо ба Тоҷикистон медал овард. Ин аввалин медали варзишгарони тоҷик аз бозиҳои тобистонаи олимпии Париж 2024 мебошад. Раиси Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими Тоҷикистон гуфт, ки идгардак пурра ё тамоман манъ нашудааст. Сулаймон Давлатзода, раиси ин ниҳод, рӯзи 30 июл дар нишасти матбуотӣ гуфт, кӯдакон метавонанд идгардакро ҳамроҳи оила бо зиёрати хешу ақрабо таҷлил намоянд. Ӯ гуфт, ки идгардак хоси тамоми мардуми кишвар набуда, танҳо дар баъзе минтақаҳо баргузор мешуд. Давлатзода афзуд, ки идгардак ба мафҳуме, ки пурра ё тамоман манъ шуда бошад, ба ин шакл не, дар доираи оила бо зиёрати хешу ақрабо иҷозат аст, аммо дар шакле, ки кӯдакҳо бесаробон хона ба хона гаштан, тӯҳфа талаб кардан, ин аслан ягон рукни динӣ ҳам надошт. Меъёре, ки дин барои баргузор намудани ид муайян кардааст, ин дар рӯзи ид хурсандӣ кардану таҳният гуфтан аст. Ӯ инчунин таъкид намуд, ки дар доираи қонун ҳар кас метавонад идашро ҷашн гирад. Шумо метавонед ҳамроҳи фарзандон ба боғ ё хонаи дӯстон равед, касе шуморо манъ накардааст. Ёдовар мешавем, ки тибқи тағйирот ба қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки моҳи июни соли равон палатаи болои парлумон ҷонибдорӣ ва 20 июн президенти кишвар ба он имзо гузошт, идгардаки кӯдакон манъ гардид. Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз боздошти марде хабар дод, ки гуфта мешавад, дар моҳи январ ба як ронандаи таксӣ корд зада буд. Ҳодиса 15 январи соли 2024 дар кӯчаи Якачинори шаҳри Душанбе рух дода, боиси маҷрӯҳ шудани ронандаи ширкати Як такси Беков Зиёвиддин гардид. Тавре ин ниҳод хабар медиҳад, вобаста ба ин ҳодиса Абдуҷаввор Ғозиеви 25сола дастгир карда шуд, ки айни замон дар маҳбас адои ҷазо намуда истодааст. Гуфта мешавад, ки гумонбаршаванда пурра ба ҷинояти содир намудаи худ иқрор гардид. Ёдовар мешавам, ки қаблан Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе барои муайян ва дастгир намудани гумонбар ба ҳамла ба як ронандаи таксӣ 100 000 сомонӣ мукофотпулӣ ваъда карда буд. Милитсияи Душанбе баъдан хабар дод, ки ба нафаре, ки дар муайян ва дастгир кардани гумонбари ҳамла ба ронандаи таксӣ мусоидат намуд, 100 000 сомонӣ мукофотпулӣ дода шуд. Ҳамла ба ҷабрдида субҳи 15 январи соли равон дар минтақаи Якачинори шаҳри Душанбе сурат гирифт. Ба ӯ мусофир баъди аз рӯи ҳисобкунак талаб кардани пули роҳкиро 37 сомонӣ бо корд ҳамла намуда, ҳашт зарби корд зада фирор кард, ки боиси маҷрӯҳ шудани ронанда гардида буд. Дар натиҷаи офатҳои табиӣ дар 6 моҳи соли 2024 ба иқтисодиёти Тоҷикистон беш аз 130 миллион сомонӣ зарар ворид гардидааст. Дар ин бора Рустам Назарзода, раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи кишвар, зимни нишасти матбуотии ниҳоди зертобеи худ, ки 31 июл баргузор гардид, хабар дод. Дар 6 моҳи соли равон дар кишвар 532 ҳолати фавқулодаи табиӣ ба қайд гирифта шудааст, ки назар ба соли гузашта 58 ҳолат зиёд аст. Назарзода илова намуд, ки дар натиҷаи 12 офати табиӣ 15 нафар ба ҳалокат расиданд, аз ҷумла 9 нафар дар селҳои харобиовар, 4 нафар дар раъду барқ ва 2 нафар дар ярч. Инчунин дар 6 моҳи соли равон дар дарёву кӯлҳои кишвар 86 нафар ба ҳалокат расиданд. Ин омор нисбат ба соли гузашта 2 нафар зиёд аст. Аз 86 нафар 26 нафарашон занҳо мебошанд. Рустам Назарзода, раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон, изҳори нигаронӣ намуд, ки сарфи назар аз рейдҳои мунтазам ва вохӯриҳо, шаҳрвандони кишвар дар обҳо ғарқ ва ба ҳалокат мерасанд. Сабабҳои он 25% аз беэҳтиётӣ, 19% аз риоя накардани қоидаҳои оббозӣ, 9% беназоратии волидайн ва 5% худкушӣ ва ғайра гуфта шудааст. Мақомот сабаби асосии гарон шудани нархи гӯштро гуфтанд. Машокир Назарзода, муовини вазири кишоварзӣ, дар нишасти матбуотӣ гуфт, афзоиши шумораи аҳолӣ боиси бештар шудани талабот ба гӯшт мешавад, вале онро ҳамоно таъмин карда наметавонанд. Ба гуфтаи ӯ, ба ҳар як шаҳрванди кишвар дар як сол 18 килограмм гӯшти мурғ рост меояд, вале дар кишвар ҳоло 5,5 килограмм гӯшти мурғ истеҳсол мегардад. Назарзода илова кард, ки истеъмоли гӯшт дар шаҳрҳои кишвар бештар шудааст. Ба фикри ӯ, сабаби дигари афзоиши талаботи сокинон ба гӯшт баргузории тӯю маъракаҳо будааст, дар ҳоле ки тӯю маъракаҳо дар Тоҷикистон тибқи қонуни танзим назорат мешаванд. Нархи гӯшт дар бозорҳои пойтахт дар арафаи иди Қурбон то 20% боло рафта, ҳоло 1 килограмм гӯшти гов, ки пеш аз иди Қурбон 70 сомонӣ буд, ҳоло 85-88 сомонӣ нарх дорад. Рӯзҳои 2-5 августи соли ҷорӣ бо сабаби баландшавии ҳарорати ҳаво дар ҳавзаи дарёҳои Зарафшон, Панҷ ва Вахш баландшавии сатҳи оби дарёҳо пешгӯӣ шуда, дар баъзе минтақаҳои кӯҳии ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ, вилояти Суғд ва ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сар задани селҳои пиряхӣ аз эҳтимол дур нест. Ба иттилои Агентии обу ҳавошиносии кишвар, ҳаво то 7 август дар шаҳру ноҳияи тобеи марказ то 40 дараҷа гарм мешавад. Инчунин чангу ғубор низ дар назар аст. Дар ин рӯзҳо дар вилояти Суғд низ ҳавои гарм пешгӯӣ мешавад ва ҳаво то 39 дараҷа гарм боқӣ мемонад. Дар ин ҳафта вилояти Хатлон гармтарин минтақаи Тоҷикистон боқӣ мемонад. Ҳаво дар вилоят то 7 август 40-42 дараҷа гарм пешгӯӣ мешавад. Дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳавои салқинтаре пешгӯӣ шуда, 33-35 дараҷа ҳаво гарм мешавад. Бинандаи азиз, ин барномаи навиди ҳафт рӯз буд. Муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаи мо ЮРТЖ ва саҳифаҳои он дар Телеграм, Инстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тикток, Вконтакте пайгирӣ намоед. Хайр.